зиндагӣ ва ҳаёти мо инсонҳо низ бениҳоят аҷиб аст. Дар ҷаҳон ёфт мешаванд инсонҳое ки зиндагиашон танҳо аз роҳи дуздӣ пеш меравад. Одамҳое ҳастанд ки ин корро ба шакли ғайриоддӣ омӯзиш мегиранд ва меомӯзанд. Ин гуна одамҳо дар ҳаёташон кор намекунанд ва бидуни рехтани арақи ҷабин пули муфт ба даст меоранд ва аз паси тасарруф кардани молу мулки дигарон ҳастанд. салом, шумо тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали Некатоб. Дар ин барнома ман ба шумо нишон медиҳам ки чӣ гуна дуздони моҳир пул ва молҳои фурӯшандаҳоро ба шакли ғайриоддӣ ва ба хубӣ ва ба осонӣ аз мағозаҳояшон дар пеши чашмашон бардошта мебаранд ва фурӯшандаҳо ҳатто аз ин кор пай намебаранд ва агар ин камераҳои махфӣ намебуд мо ин корҳоро намедидем. ва дар охири барнома ман ба шумо як занеро нишон медиҳам ки як блоги калони шаробро дар байни пойҳояш ҷо дода ба осонӣ аз мағоза берун мешавад ва ин саҳнаи хиҷолатовар сабти камераи амниятии ин мағоза шудааст. Лутфан видеои имрӯзаи моро то охириша тамошо кунед. Агар ба шумо писанд омад, лайк бимонед ва дар канали Некатоб обуна шавед. ҳатман зангуларо низ пахш намоед ва мо бошад роликро сар мекунем. Рафтем. ин ролик бо ёрии AdinXBet сохта шуд. агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод нека нависен 5000 рубле бонустон метан. барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистратсияро гузаред. баъдан дар шотон пул партоен. баъди ин автоматически бонус дар шотон мегзарад. силкаш дар описания. дар навори аввалин ман мехоҳам ки ба шумо як саҳнаи бениҳоят аҷибро нишон диҳам. ин занеро ки мебинед омадааст ва як ду чизро аз мағоза харид кардааст, дар назди касса бояд пулашро пардохт кунад. аммо ҳангоме ки кассир пулашро мехоҳад, ин пули калонро бардошта ба ӯ доданӣ мешавад ва ҳангоме ки кассир мехоҳад ки пулро аз дасташ гирад, ин зани дузд осонакак ба дигар дасташ мегузарад ва ин кассир бошад пулро намегирад ва каме баъд ин пуле ки дар дасташ дошт дубора ба кашлёкаш меандозад ва ба кассир мегӯяд ки ӯ бақияи пули додаашро сари ин кассир бошад гиҷ мешавад ва намедонад чӣ кор кунад. ҳамин тавр ба ӯ бақия яъне пули калонро медиҳад ва ин дузди моҳир бошад ҳам чизу чораи бепулро мебардорад аз ин мағоза ва пуле ҳам ба даст меорад. ана инро мегӯянд дузди моҳир. мутаассифона ин гуна одамҳо дар ҷамъияти мо вуҷуд доранд. эҳтиёт бошед. дар ин навори навбатӣ низ ин зан ҳам бошад аз дорухона ба равиши зани пештара ҳам доруҳои ройгонро ба даст меорад ва ҳам пули калонро дар бақия гӯё ки ба ӯ пул дода бошанд. аммо ин зан ба мисли зани пештара пулро як нишон медиҳаду мегирад ва ҳамин тавр фурӯшанда эҳсос мекунад ки ӯ пулро гирифтааст аз сабаби саросемагиаш ва ба ин зан ҳам доруи ройгон медиҳад ва каме ҳам пул. ин схемаро дуздон бениҳоят зиёд истифода мебаранд. фурӯшандаҳо бениҳоят эҳтиёткор бошед. дар ин ҷо як марди фурӯшанда низ гули ин гуна дуздонро мехӯранд, яъне ин равише ки гӯё пулро додаанд бениҳоят зиёд истифода мебаранд барои оне ки осон аст ин кор. онҳо кореро намекунанд ва озодона ҳам молро ба даст меоранд ва ҳам пул. як чизро бояд қайд кунем ки ин дуздон бояд як чизи бениҳоят муҳимро қайд намуд ки ин дуздон ҳамеша пули калон нишон медиҳад ба хотири оне ки бақияи калон бигиранд. ҳамин тариқ аст ки онҳо ҳам молро ройгон мебардоранд ва ҳам пули калон. асосан бо ин схема онҳо ба хотири дуздӣ кардани касса медароянд, на ба хотири бардошт кардани мол. моле ки онҳо мебардоранд он қадар арзише надорад, аммо ҳангоме ки пули калонро нишон медиҳанд ва бақияи зиёдро мебардоранд, ана инро мегӯянд ҳадаф. албатта ки ин гуна занҳоро шумо дар Русия бениҳоят зиёд дидаед ки номашонро сиган мегӯянд. ин сиганҳо чунин либосҳои даррозе доранд ки то ба замин мерасад ва ин гуна онҳо дар ин либосҳояшон молҳоро дуздида ба осонӣ аз мағоза берун мешаванд ва ҳатто касе пай намебарад. як чизро бояд шумо бидонед ки сиганҳо на танҳо дар Россия, балки дар мамлакатҳои Европа ва Америка низ зиндагӣ ба сар мебаранд. дар ин ҷо шумо навореро мебинед ки як телевизиони бениҳоят бузургеро ин тавр дар байни пойҳояш мекунад ва куртаашро мепӯшонад ва ҳамин тавр махфиёна телевизорро медуздад. дар навори навбатӣ бошад ин занеро ки мебинед равиши зани пештароро истифода бурда дар байни пойҳояш на танҳо як бутулка, балки як блоки калони шаробҳои спиртнокиро бардошт карда мебарад. дар ин навори навбатӣ бошад ҳамон схемаи кӯҳна дар байни пойҳояшон телевизорро медузданду пеш аз оне ки коргарони ин мағоза аз ин кори ӯ хабардор шаванд, ӯ аллакай дар берун мешавад. шумо тасаввур кунед ки ин гуна ашёи калонро ба монанди телевизор бе ягон мушкилӣ медузданд. ман фақат дар як кори онҳо ҳайрон мешавам ки чӣ гуна ба онҳо муяссар мешавад ки ин гуна телевизори бузургро дар байни пойҳояшон медоранд, боз роҳ мегарданд ва дар ин ҳолат ҳатто аз байни пойҳояшон он телевизорҳо намеафтад. агар шумо ягон версия ва ягон назариёти худро
фикрро дошта бошед чӣ гуна ин корро онҳо анҷом медиҳанд, марҳамат дар комментария бинависем, чунки мо ягон маълумоте дар ин бораи онҳо надорем. Дар навори навбатӣ бошад, ин сиганҳо медароянд 3 нафара дар як мағозаи тиллофурӯшӣ ва 2 нафарашон фурӯшандаро ба гап мегиранд ва чизеро мепурсанд, ки дар витринаи онҳо нест ва ӯ ба хотири дарёфти он каме аз наздашон дур мешавад. Аз ин фурсат истифода бурда зани севумин, яъне дузде ки бояд ҳатман ин корро мекард, ба осонӣ як витринае ки дар он чанд зару зевар насб карда шуд мегираду мебардорад. Шумо тасаввур кунед, ки чӣ гуна онҳо даромади бениҳоят калон доранд, яъне дуздони моҳирро дар назар дорем. Вале хушбахтона чӣ қадаре ки онҳо моҳир набошанд, рӯзе не рӯзе дар даст меафтанд. ба монанди ана ин се дузде ки дар камера намоён шуданд. Ман бовари комил дорам, ки кайҳо онҳоро аллакай доштанд. дар ин ҷо бошад занони дӯст ба мағозаи фурӯши либосҳо медароянд ва албатта фурӯшандаи ин мағозаи либосҳо хатогӣ калон мекунад, ки барои як чанд дақиқа аз инҳо дур мешавад. Ин занон бошад аз ин фурсати хуб бениҳоят истифодаи калон мебаранд ва пулҳое ки дар кассаи ин фурӯшгоҳ қарор дошт дар ҷейбашон зада аз ин ҷо ба осонӣ мебароянд. дар навори навбатӣ бошад саҳнаи бениҳоят аҷиберо хоҳем дид, ки зану марде ба дохили ин мағоза мешаванд ва ҳар чизе ки майл доранд, ҳар чизи лозимае ки доранд ба таври ройгон дар дохили доманашон карда аз мағоза баромада мешаванд. Бибинед, ки чӣ қадар чизро дар он ҷо ҷой мекунанд. Ман ҳайронам. ин қадар моли зиёдеро ҷой мекунанд ва дар он ҷо ҷой монда бошад. чӣ фикр доред? Дар комментария бинависед, ки боз чӣ дар он ҷо ҷой мешавад. дар ин ҷо як зану мардеро мебинем, ки бо кӯдакашон тасмим мегиранд, ки як телевизионро аз танаи девор бидузданд. ва аз ҳама аҷибаш он аст, ки ба ин мард муяссар мешавад, ки ин телевизионро аз дохили бино дар рӯзи равшан ба осонӣ биканаду ва аз бино берун кунад ва ҳамин тавр ӯро бидузданд. боиси шарм аст, ки бо ҳамсараш ҳомила аст ва ин ҳамсарашон низ ба ин кори ифлосаш қатъӣ кардааст. дар ин ҷо бошад мо шоҳиди яке аз дуздии моҳиронаи дар мағозаи телефонфурӯшии Москва мебинем. ин мардеро ки мебинед мехоҳад, ки 2 телефони 6S-ро бихарад, яъне ҳамин гуна вол намуд мекунад ва ҳатто ба ин фурӯшанда каме ҳам пул медиҳад, аммо пулаш намерасад ва ин 2 айфони 6S-ро дар наздаш мегузорад ва ба фурӯшанда карта медиҳад, ки гӯё боқимондаи пулро аз картааш пардохт мекунад. аммо картаи ӯ маҳкам буд ва пул надод ба ин ва ин дӯст бошад аз фурӯшанда боз якчанд чизи дигарро мехост дақиқ кунад. ҳангоме ки фурӯшанда саргарми кораш буд, аз ин фурсати муносиб дӯст истифода бурда яке аз ин айфонҳоро бо коробкаи холие ки дар чамадонаш дошт иваз мекунад ва ҳамин тариқ картаашро гирифта ба фурӯшанда ваъда медиҳад, ки ӯ пулашро аз банкоматҳои наздиктарин гирифта омада зуд ин телефонҳоро харидорӣ мекунад ва пуле ки ба онҳо дода буд гашта мегираду аз мағоза берун мешавад. ҳамин тавр ин фурӯшанда ҳатто ҳис намекунад, ки телефони ӯро оромона дузида рафт. ва чӣ гунае ки ваъда дода будем, як саҳнаи хиҷолатоваре ки бо ин зан рух медиҳад ва сабти камераи амниятие ки дар мағоза буд мешавад. ин зани бечора ягон чиз надуздидааст, аммо мутаассифона аҳамияте ба камера надода дар ҷои ҷамъиятӣ қонуну қоидаи ҷои ҷамъиятиро вайрон карда дар он ҷо хайхтон фаҳмидед, ки чӣ кор мекунад, ҳоҷат ба баён нест. агар ролики имрӯзаи мо ба шумо писанд омада бошад, ҳатман дастгирӣ кунем бо лайкҳоятон ва дар канал обуна шавед, зангуларо ҳатман пахш намоед. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.